пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми худ ба маҷлиси олӣ аз 28 декабри соли 2023 таъкид намуданд ки андешидани тадбирҳои мушаххас доир ба омӯзондани касбҳои коргарӣ, саросар соҳибкасб гардондани аҳолии мамлакат ва ҳарчи бештар дар дохили кишвар бо ҷойи кори доимӣ таъмин намудани шаҳрвандон низ вазифаи аввалин дараҷаи ҳукумати мамлакат мебошад. имрӯз дар вилояти Суғд бо мақсади амалӣ намудани дастури супоришҳои роҳбарияти олии давлати ҳукумат дар самти фароҳам овардани шароити муносиби касбу ҳунаромӯзӣ тадбирҳои муҳим амалӣ гардааст. дар маркази касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар шаҳри Хуҷанд аз рӯи номгӯи касбу ҳунари кавшегари газию барқӣ, чилонгари техникии санитарӣ, андовачӣ, барқчӣ, васлгари таҷҳизоти барқии офтобӣ сокинон ба касбу ҳунаромӯзӣ фаро гирифта шуданд. дар марказ инчунин чхеле ки мушоҳида кардед синфхонаҳои компютерӣ низ мавҷуд аст ки хонандагон яъне шунавандагон метавонанд бевосита аз он истифода баранд. таълим дар маркази мо аз рӯи стандартҳои байналмилалӣ ба роҳ монда шуда шунавандагон дар як вақт метавонанд ҳам ба дарсҳои назариявӣ ва ҳам дарсҳои амалӣ фаро гирифта шаванд. инчунин дар марказ 3 нафар ҳуқуқшинос, 6 нафар машваратчӣ низ фаъолият мебаранд ки онҳо маълумотро ба шаҳрвандони мо метавонанд дар бораи дарёфти ҷойи кор дар дохили кишвар, оид ба кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба шартҳои будубош дар хориҷи кишвар машваратҳои ройгон пешниҳод менамоянд. бо таваҷҷӯҳ ва ғамхории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои собистиқлолӣ дар аксари шаҳру ноҳияҳои кишвар марказҳои таълими калонсолон таъсис ёфта дар ин давра зиёда аз 1 миллиону 100 ҳазор нафар сокинони кишвар дар муассисаҳои таҳсилоти ибтидоии касбӣ ва марказҳои таълимии калонсолон ба омӯхтани касбу ҳунар ва забонҳои хориҷӣ фаро гирифта шуданд. маркази касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар шаҳри Хуҷанд самараи истиқлоли давлатӣ буда имрӯз дар он сокинон ройгон касбу ҳунар меомӯзанд. тибқи иттилоъ соли 2024 дар вилояти Суғд аз ҳисоби шаҳрвандоне ки дар қайди мақомоти шуғли аҳолӣ буданд 5020 нафар муроҷиаткунандагон барои касбу ҳунаромӯзӣ роҳхат дода шуда онҳо аз рӯи 38 ихтисоси мувофиқ ба талаботи бозори меҳнат ба касбомӯзӣ ҷалб гардиданд. ҳамчунин дар ин давра 10020 нафар шаҳрвандон аз ҳисоби худмаблағгузорӣ ба касбу ҳунаромӯзӣ фаро гирифта шуданд. дар маҳзани маълумоти раёсати агенти меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд ва сохторҳои он дар шаҳру ноҳияҳои вилоят айни ҳол 3728 ҷойҳои кори холӣ мавҷуд мебошад ки асосан дар соҳаҳои саноат, фарҳанг, тандурустӣ ва хизматрасониҳо мавҷуд мебошад. ин маҳсули дасти ҳунармандон аст ки дар маъраз гузошта шудааст. яъне ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки ҳунару ҳунармандӣ дар ҳама давру замон қадру қимат дошт ва имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири рушди ҳунармандӣ ва бо шуғл фаро гирифтани ҳунармандон тамоми шароит муҳайё карда шудааст. дар корхонаи воҳиди давлатии маркази таълимии шаҳри Хуҷанд аз рӯи 33 номгӯии касбу ҳунар шаҳрвандон ба курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ ҷалб гарданд. соли 2024 бо назардошти талаботи бозори меҳнат дар маркази таълимии шаҳри Хуҷанд ихтисосҳои нав ки талабот ба онҳо бисёр аст ташкил гардид. мушоҳида мешавад ки имрӯз ба ихтисоси корманди иҷтимоӣ талабот зиёд буда асосан бонувону духтарон дар курси кӯтоҳмуддат ба омӯзиш фаро гирифта шуданд. ман Толибзода Махфуза ба маркази таълимии шаҳри Хуҷанд муроҷиат намудам ва ҳама касбҳоро дидам, вале ба ман корманди иҷтимоӣ писанд омад. ман муддати 1 моҳ аст ки дар ин ҷо таҳсил мекунам ва ман дар ин муддат чӣ тавр расонидани ёрии тибби аввалинро омӯхтам. тибқи иттилои масъулини раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд айни замон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 11 филиали муассисаи давлатии маркази калонсолони Тоҷикистон ҳамзамон дигар марказҳои ҳунаромӯзӣ фаъолият доранд. дар ин марказҳо аз рӯи зиёда аз 40 намуди ихтисос касб омӯзонда мешавад. муҳлати омӯхтани касбҳо аз 1 то 3 моҳро дар бар мегирад. дар соли 2024 то 2150 нафар шаҳрвандонро танҳо дар маркази таълимии шаҳри Хуҷанд ба касбомӯзӣ фаро гирифтем ва ҳар яке онҳо баъди хатми курс бо шаҳодатномаи тахассусӣ намунаи давлатӣ соҳиб гаштанд ки он на танҳо дар дохили кишвар балки берун аз он ҳам эътироф карда мешавад.
соли равон дар назар аст ки дар доираи татбиқи барномаи давлатии мусоидат ба шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 аз ҷониби мақомоти шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд 3730 нафар шаҳрвандон ба касбомӯзӣ ҷалб карда мешаванд. ҳамзамон тибқи нақша дар соли 2025 10020 нафар шаҳрвандон аз ҳисоби худ маблағгузорӣ ба касбу ҳунаромӯзӣ фаро гирифта мешаванд ва ҳадаф пеш аз ҳама соҳибкасб гардидани сокинон таъмини онҳо бо ҷойи кор арзёбӣ мегардад.